ташкилоти ҷамъиятии занони шаҳр соли 1995 сол таъсис дода шудагӣ буд. Сабаби таъсис додани ин ташкилот дар он буд ки пас аз ҷанги шаҳрвандӣ бисёр вазъияти занҳо бисёр душвор шудагӣ буд ва мо тасмим гирифтем ки ҳамин ташкилота таъсис дода байни занҳо кор бурда боз ҳамин саҳми занҳои дар рушди ҷомеа, иштироки занҳо дар тамоми раванди қабули қарорҳо боз фаъолтар намоем. Ҳамин мақсад кардем ҳамин ташкилот таъсис дода шуд. Чӣ қадар лоиҳаҳо навиштем, зиёда ҳозир қариб ки 70 лоиҳаи иҷтимоӣ мо амалӣ гардондем. Дар доираи лоиҳа мо якчанд намуд чорабинӣ сар карда аз мизои мудаввар. Ҳар як лоиҳаи мо аз муаррифии лоиҳа сар мекунем, мизи мудаввар ташкил мекунем. Сипас аз рӯи ҳамун чизҳое ки ба нақша гирифта шудааст, тренингҳои омӯзишӣ, маъракаҳои иттилоотӣ, вохӯриҳои иттилоотӣ мо мегузаронем, мо фокус гурӯҳҳо мегузаронем, баъд ва ё ҳар намуд вайҳо мегузаронем, тадқиқотҳо. Барои он ки ин ё он кора оғоз кардан, мо бояд пеш аз ҳама донем ки дар кадом сатҳ кор сар мешавад. фараз кардем дар ташкилоти мо имрӯз 10 нафар аз рӯи штат коргарон фаъолият мекунанд. яке мо қариб армии калони вай дорем, баландсиро, ва имрӯз хело мо ба ёрии калон ҷавонон 18 нафар ҷавонон стипендиатҳои президенти соли ҷорию соли гузашта. самту имрӯзаи кори мо ин пеш аз ҳама баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии занҳо ҳаст ва шомил гардонидани занҳо ба фаъолиятҳои соҳибкорӣ. мо имрӯз бо муҳоҷирони меҳнатӣ кор мекунем, бо оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар самти пешгирии хариду фурӯши одамон, дар самти сабук кардани вазъи муҳоҷирони меҳнатӣ дар кор дар давлатҳои қабулкунанда. яъне дар ташкилоти мо реҷаи корӣ ҳаст ва дар беруни дари ташкилотамо овехтагӣ аст. шаҳрвандон аз реҷаи кори ташкилот бохабар ҳастанд ва аз рӯи ҳамун ҳама рӯз ташкилоти мо ба шаҳрвандон ҳозир мешаванд, бештар занҳо, ҷавонон, муҳоҷирони меҳнатӣ. бештар фаъолияти мо барои хизматрасонӣ ва занон ки аз хушумат ҷамъ шуданд равона кунанд. инчунин мо шахсони қоидашон маҳдуд, яъне ки маҷрӯҳонро қабул мекунем. ҳар рӯз ба мо аз ҷониби ҷамоат ё комитети занони шаҳр ё ин ки комитети занони ҷамоат, аз беморхона ё ин ки дармонгоҳ ё ин ки аз милитсия ё ин ки аз бевосита аз дигар ташкилотҳои дахудор ба монанди масъалаи баҳси хонавоштагар МБТ яъне корхонаи давлати ба қайдгирии амволи ғайримаъқул равона мекунам. ман ҳамин аз сар ки мо ба ҳар рӯз рӯзи қабул мо 5 рӯзи корӣ дорем ва камаш ҳар рӯз камаш мо ба аз 15 то 20 одам омада муроҷиат мекунем. агар мана як моҳбар 30 рӯз бошад, бинед ки аллакай қариб 500-600 та одам дар як моҳба муроҷиат мекунам. моҳба бисёр занҳое ки зӯроварӣ ба дучор шуданд, мана мегӯянд мо ҳамон вақти як вай мекунем, як суҳбатҳои чӣ гӯям ором мекардагӣ вайҳо, як равоншиноси мо вайҳо ба психологическую помощь оказывает. мана мехел аз ҳамон ҳолати стресси гӯем, ҳолати вазбини рӯҳиашон мегардонад ки ҳамин 2-3 рӯза мебинед ки аллакай вай зане ки бисёр аз зиндагӣ дилмонда шуда то ҳатто вай дошт ҳамин нияти суиқасдиам дошт, аз ҳамин роҳҳо мекардад. асосан ба мо он шахсоне ки аз зӯроварии хонаводагӣ ҷабр диданд муроҷиат мекунанд. мо барои ба ҳолати назъ овардани ҳолати рӯҳӣ равони онҳо хеле мегӯянд психоэмоциональное состояние
онҳо кор мекунем ва мешавад ки маслиҳатҳои мо ё ки консултатсияи мо давомдор ҳам мешаванд, давоми 2 моҳ, 1 моҳ, 10 рӯз ва ғайра, то ба мувозинати муайян омадани ҳолати рӯҳӣ равонии мизоҷон мо кор мекунем. мана ҳаминҷа ба ками шкаф ба агар диққат карда бошед мо бисёр дастовардҳо дорем. Мана ташкилоти мо пеш аз ҳама бо ифтихорномаи ҳукумати шаҳри Панҷикент мукофотонида шудааст. На бисёр вақт мо вақте ки ба ё ҳамшавикони худомо ташкилотҳои дигари ҷумҳурия мепурсем ва ё ҳайрон мешаванд. Мо гуфтем мана мехел якчандта мо ифтихорнома дорем барое ки мо дар самти рушд додани ҷомеаи худ мо бо ҳукумати шаҳри Панҷикент ҳамқадам ҳастем, ҳамшарик ҳастем ва дар кор якҷоя ҳастем. Ба ғайр аз ин мо дар бисёр ҷойҳо мана фараз кардем ки мана инҷа вай ҳаст чӣ гӯем ина кубак гӯем фараз кардем мана ин кубак дар Бишкек дар як конференсия калон ташкилоти мо дар 3 номинация кардия ҳамин кубак супорида шуд ки номинатсияи ташкил кардани ёрии реинтегратсионӣ, яъне реинтегратсионӣ ба муҳоҷирони осебпазири муҳоҷирони меҳнати осебпазир. навори мазкур аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятӣ дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ бо дастгирии молиявӣ Институти ҷамъияти кушода бунёди мадад дар Тоҷикистон омода карда шудааст.